ворох канортарин, аммо бузургтарин занҷири баҳсҳои марзии Тоҷикистону Қирғизистон сол ба сол ба сӯи як гусастан аз баданаи таърихии худ Тоҷикистон пеш рафтааст ва ба як узви муаллақи он табдил шудааст. қишлоқи ворох аз 25 майи соли 1925 дар ҳайати волисти чоркӯҳи ноҳияи Конибодоми вилояти Фарғонаи ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Ӯзбекистон буд. 31 январи соли 1927 дар ҳайати уезди Қӯқанди вилояти Фарғона волости Исфара таъсис ёфт ва Совети қишлоқи ворох шомили он шуд. 6 феврали соли 1945 аз ҳисоби Исфара райони Шӯроб ташкил шуд, ки Совети қишлоқи ворохро ба ҳайати он дохил карданд. 24 марти соли 1947 райони Шӯроб барҳам хӯрд ва ворох ба ҳайати райони Исфараи вилояти Ленинободи ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон ҳамроҳ шуд. 3 декабри соли 1948 ворох дигарбора ба ноҳияи Конибодон баргашт. 5 январи соли 1965 бо укази Президиуми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон дар ҳайати райони Исфара Шӯрои қишлоқи ворох таъсис ёфт. масоҳати умумии замини ворох 84458 гектар, масофа аз маркази ҷамоат то Душанбе 468 км, Хуҷанд 154 ва Исфара 44,7 км. аҳоли 100% тоҷик то 1 январи соли 2020 33246 нафар, 5583 хоҷагӣ аз 3 қисмат Титон, Ворох ва Майдон ва аз 20 маҳалла иборат аст. ворох минтақаи аграрӣ буда, кишоварзон ғалладона, картошка, сабзавот ва маҳсулоти боғдорӣ аз ҷумла зардолу, себ ва нӯк тавлид мекунад.